салому алайкум ва раҳматуллоҳ. бародарои ғариб, хуш омадед ба канали мо. дар навори имрӯзаи мин мошинҳои дар рӯи экран бударо шумо мебинед. бародаро, ин мин мошинон беҳтарин мошинон, мошинои нав, хуб, состоянии хуб доранд. ҳатман видеонавори моро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. дар видеом лайка бирехед, дар канали мо меҳмон бошед, подписатсия кунед. бародарои азиз, ҳамаи кӯшиши мо баҳри шумо. бародаро, дар комментарии ҳатман фикрҳои худтонро бинависед. чӣ хелии мошин ки дар шумо маъқулай, дар комментария бинависед. иншоалло мо ҳамон мошини мехостагитро баҳри шумо пешкаш мекунем. худо нигаҳбонтон бошад. видеои имрӯзаро то охир тамошо кунед. Якум мошини фурӯшӣ Toyota Avensis, соли баромадаш 2006, сӯзишворӣ бензин бародаро, кузовиш седанай, объём моториш 2 бародаро, коробка передачи автомат. мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. документош то 2021 документ ҳаст. И бародар мега касоне ки мақсад гапзаданӣ бошад ё ба телефон ё Viber, WhatsApp. рақамҳо дар рӯи экран бародаро. нархаш 73000 сомониш мега, боз савдо мешавад. 73000 сомонӣ боз савдо мешавад. касоне ки харидорӣ ба рақамҳои болои экран буда занг занед. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ Chevrolet Cruze бародаро, соли баромадаш 2009 солай, сӯзишворӣ бензинай бародаро, кузовиш седанай, объём моториш 1.6, коробка передачи бародаро автоматай, мошин вагонияй, мошин навай. состояниш соҳибаш мега беҳад нави хуба, ягон мушкилӣ надора. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷандай бародаро. мошин дар шаҳри Хуҷандай. нархша 60000 сомонӣ мега ки бо савдо мешавад. 60000 сомонӣ савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. мо мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ Opel Vectra A, соли баромадаш 95 солай бародаро, сӯзишворӣ газ бензин, кузов седанай бародаро, объём мотор 1.6, коробка механикай бародаро, аккумулятори навай, люк ҳам доштааст. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷандай бародаро. мошин дар шаҳри Хуҷандай. нархаш 24000 сомонӣ бо савдо мешавад. аз 24000 сомонӣ бо савдо мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ина бародаро, мошини камасрафи фурӯшӣ Smart, соли баромадаш 2001 солай, сӯзишвориш бензинай бародаро, кузов хачибегай, объём мотор 0-10 беҳад камасрафай, 0-10. коробкаш автоматай бародаро, Smart номаш. нархаш 25000 сомониш мега, 25000 сомонӣ бо савдо мешавад. 25000 сомонӣ. касоне ки харидорӣ ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро худаш мерасонад. нархаш 25000 сомонӣ. мо мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ Hyundai Grand Starex бародаро, 2008 солай, сӯзишвориш дизелай бародаро, дизел. беҳтарин камасрафай дизел, кузов караванай, объём моториш 2.5, коробка автоматай бародаро, мошин вагони мошинай. вообще мега ягон камбудӣ, ягон дард надора. мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 105000 сомонӣ мега бо савдо мешавад. 105000 сомонӣ бо савдо мешавад. рақамҳо дар рӯи экран бародаро занг занед. бештар маълумотро и бародар худаш мерасонад. нашоти документ дигар чизош и бародар худаш мерасонад. мо мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz S-Class, 2001 солай бародаро, сӯзишворӣ бензин газай, кузов седанай, объём мотор 2 бародаро, коробка автоматай, документ 9 моҳ вақт дорад. 9 моҳига документ дорад бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 85000 сомонӣ мега, 85000 сомониш мега бо савдо мешавад. касони харидорӣ ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и соҳиби мошин худаш мерасонад. мо мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ
Opel Vectra бародаро 2000 солай, сӯзишвориш газ бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка автоматай. ин мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нархша 39000 сомонӣ мега. документам доштааст. документам дора бародаро. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. нархаш 39000 сомониш мега. нархша 39000 сомон мега. занг занед бо савдо мешавад. мо мегзарем ба 8 мошини фурӯшӣ. Opel Combo соли баромадаш 2012 соли бародаро 2012 сӯзишвориш дизелай. кузов фургон, объем мотор 1.3 бародаро, беҳад камасрафай. коробка передачи механикай бародаро. ин мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. бо хубиш ҳамие ки дар 5 литр 100 километр мегарди бародаро. беҳад камасрафай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 90000 сомонӣ мега. бо савдо меша. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро худаш мерасонад. мегзарем ба 9 мошини фурӯшӣ бародаро. Opel Zafira соли баромадаш 2007 соли бародаро, сӯзишвори газ бензинай, кузов универсалай бародаро, объем мотор 1.8, коробкаш механикай бародаро. Opel беҳад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. вагон навфровардагиай, растамошкашам кардагиай бе ташвиш. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд мошин бародаро. нархша 67000 сомонӣ мега. бо савдо мешавад. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. растамошка кардагиай, ҳуҷҷатам дорад. мо мегзарем ба 10 мошини фурӯшӣ. Opel Astra J соли баромадаш 1999 солай, сӯзишвориш газ бензинай, кузов хачбегай бародаро, объем мотор 1.6, коробка передачи механик. мошин дар ҳолати беҳад хуб қарор дорад. 4 балони нав дора, кондитсионер дора. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 29000 сомон мега. бо савдо меша. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро худаш мерасонад. мо мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F соли баромадаш 1991 солай, сӯзишвориш бензини холияй, кузов хачбегай бародаро, объем мотор 1.6, коробка передачи механикай бародаро. соҳиби мошин мега срочно фурӯхта мешавад. мотор садай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 17000 сомонӣ мега. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро худаш мерасонад. мо мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry бародаро соли баромадаш 2010 солай, сӯзишвориш бензинай, кузов хачбегай, объем мотор 3.5 бародаро, коробка автоматай. мошин айвагон навфровардагиай. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 130000 сомонӣ мега. бо савдо мешавад. касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро и бародар соҳиби мошин худаш мерасонад. мо мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi бародаро соли баромадаш 94 солай, сӯзишвориш газ бензина, кузов седан, объем мотор 1.6, механикай коробка бародаро. мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. документ ҳуҷҷатам дорад. ҳай мошин иқак пишташ краскаш паридагиай, мотор ҳамаш мега нави созай. мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархша 12500 сомонӣ мега. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро худаш мерасонад. мо мегзарем ба 14 мошини фурӯшӣ бародаро. Kia Rio соли баромадаш 2016 солай, сӯзишвориш бензинай, кузов седанай, объем мотор 1.6, коробка механикай. нархи мешудагӣ беҳуда занг назанед. нархи мешудагиш 83500 сомония бародаро. соҳибаш мега беҳуда занг назанед, арзон намешавад. дигар мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. касони харидоре ба рақамҳои болои экран буда занг занед. бештар маълумотро соҳиби мошин худаш мерасонад. нашод документ, нашод растамошка кардагиай.
касони харидоре занг занед бо шояд камакак савдо шавад. Мо мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. Toyota Land Cruiser Prado бародаро, соли баромадаш 2011 сол, сӯзишвориш газ бензин ай. Объем моториш 2.7, коробка автомат ай. Срочно фурӯхта мешавад бародаро, мега салониш кожа ай. Беҳад мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега ягон камбудӣ надорад. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархша 260 000 сомонӣ, мега бо савдо мешавад. 260 000 сомонӣ бо савдо мешавад. Касоне ки харидоре ба рақамҳои болои экран буда муроҷиат кунед, бо бештар маълумотро ин бародар худаш мерасонад. Агар мошино маъқул нӯшидан бошанд, ҳатман класса бижахед, дар канали мо подписатсия кунед, чунки аз видеоҳо бехабар намонед.